Нашри навбатии барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Дар маҷлиси ҳафтаворӣ назоратӣ, ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Шафеиён Ислом Зиёзода баргузор гардид, фаъолият дар ҳафтаи гузашта ҷамъбаст шуда, барои ҳафтаи нав нақшию вазифаҳо муайян шуданд. Дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ назди раиси шаҳри Панҷакент, ки субҳи 9 ноябри соли 2020 баргузор шуд, нахуст раиси шаҳр Шафииён Ислом Зиёзода аз масъулини шабакаҳои барқии Панҷакент масъалаи таъмини барқро барои сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент ва соатҳои маҳдудсозии онро қотиона талаб намуда, ба онҳо дастур дод, ки бояд ин тадбир дар асоси ҷадвал ва соатҳои муайян анҷом дода шавад. Дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ перомуни ҷамъоварии андоз дар даҳаи аввали моҳи ноябр масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гирифта, раиси шаҳр изҳор дошт, ки андоз ин барои пардохти музди меҳнат, нафақа ва дигар хароҷотҳо зарур мебошад. Дар маҷлиси ҳафтавории назоратӣ ба масъалаи соҳаи кишоварзӣ, истифодаи оқилонаи замин низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Раиси шаҳр аз роҳбарияти раёсати кишоварзӣ, кумитаи идораи замин ва дигар масъулин қотиона талаб намуд, ки онҳо бояд фаъолияти гурӯҳҳои кориро оид ба нақшабандии кишти баҳорӣ дар самти зиёд намудани майдони кишти картошка, захираи тухмӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, шудгори заминҳо ва ҳамзамон барои фароҳам овардани таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ чораҳои заруриро анҷом диҳанд. Таъкид гардид, ки бо қиматшавии маҳсулоти кишоварзӣ ва маводи хӯрока дар бозори истеъмолӣ, махсусан дар шаҳру деҳоти Панҷакент, ҳафтаҳои охир мардум ба маводи хӯрокаи истеҳсоли маҳаллӣ бештар ниёз доранд. Таъкид гардид, ки соли оянда барои дар заминҳои лалмӣ кишт намудани маҳсар ва дигар зироатҳо ҷиҳати истеҳсоли равғани маҳаллӣ, истифодаи оқилонаи чунин заминҳо масъулин чораҳои мушаххас андешанд. Дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр Шафииён Ислом Зиёзода ба масъалаи болоравии нархҳо дар бозор таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуд. Аз роҳбарияти бозори марказӣ ва дигар масъулин қотиона талаб намуд, ки мо бояд бо ҳар роҳу восита пеши роҳи сунъӣ баланд кардани нархи маводи аввалияро бигирем. Дар бозори марказӣ, атрофи он барои роҳ надодан ба савдои кӯчагӣ, риоя нашудани талаботи санитариву эпидемиологӣ, риояи реҷаи ниқобӣ, пешгирӣ аз бемории хатарноки коронавирус бояд корҳои мушаххас анҷом дода шавад. Дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр аз роҳбарияти муассисаҳои табобатӣ барои беҳтар намудани имкониятҳои ташхису табобат дар ҳамаи муассисаҳои табобатӣ, махсусан пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус ва илтиҳоби шуш масъулинро вазифадор намуд. Дар маҷлис перомуни вусъати корҳои ободониву созандагӣ, сари вақт мавриди истифода қарор додани иншооти ҷашнӣ масъулин супоришҳои мушаххас гирифтанд. Раиси шаҳр дар назди кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр супориш дод, ки бояд то арафаи рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ, насбу шиору овизаҳо дар сатҳи баланд анҷом дода шавад. Ба роҳбарияти бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо супориш дода шуд, ки назоратро аз болои маъракаҳои мардум пурзур созад, зеро вақтҳои охир дар баъзе деҳаҳои шаҳри Панҷакент ва маҳаллаҳои алоҳида шаҳрвандон дидаву дониста Қонунҳоро риоя намекунанд. Ҳамин тавр, дар хотимаи маҷлиси ҳафтаворӣ назоратӣ раиси шаҳр барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, иҷрои нақшаҳои муайяншуда ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз дар назди роҳбарони тамоми соҳаҳо дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Шоҳҳусайн Солиҳов аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. Рӯзи милитсияи тоҷик дар шаҳри бостонии Панҷакент бо тантанаҳои идона таҷлил гардид. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкасбони мо. Тантанаҳои идона ба муносибати Рӯзи милитсияи тоҷик дар шаҳри бостонии Панҷакент аз саҳни бинои шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо гулгузорӣ ба пояи муҷассамаи шаҳидони роҳи тартибот ва истиқлолияти кишвар баргузор гардид. Раиси шаҳр Шафииён Ислом Зиёзода бо ҳайати роҳбарии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва дигар намояндагон ба пояи муҷассамаи шаҳидони соҳаи милитсияи тоҷик гулчамбар гузошта, аз онҳо бо як эҳтиром ёдовар шуданд. Сипас чорабиниҳои идона дар толори калони кохи устод Лоиқ идома ёфт. Ҷамъомади тантанавиро сардори шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, полковники милитсия Ҷаъфарзода Мансур Бобохон оғоз бахшид. Пас аз танинандоз гардидани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳр Шафииён Ислом Зиёзода ҳамаи кормандон, собиқадорон ва иштирокчиёни ин ҷамъомади тантанавиро ба муносибати Рӯзи милитсияи тоҷик табрику муборакбод намуд ва перомони нақшу мароми милитсия дар пешгирӣ аз ҷиноятҳо ва таъмини амнияти кишвар андешаву мулоҳизоти хешро баён дошт. Дар назди иштирокчиёни ин ҷамъомади бошукӯҳ муовини сардори шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, подполковники милитсия Бобозода Ҷамшед дар бораи таърих ва роҳи пуршарафи милитсияи тоҷик, аз ҷумла милитсияи Панҷакент сухан гуфта, нақши милитсияро дар солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон махсус таъкид намуд. Дар ин ҷамъомади бошукӯҳ собиқадори милитсия Раҳматулло Мелиев аз номи собиқадорон, иштирокчиён ва кормандони милитсияро бо иди касбияшон самимона табрику муборакбод намуданд. Иҷрокунандаи вазифаи мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Алишер Мутрибов кормандони милитсияи тоҷик, аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакентро бо иди касбияшон самимона табрику муборакбод намуд. Аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар як фазои тантанавӣ ба сардори шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, полковники милитсия Ҷаъфарзода Мансур Бобохон, муовинони сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ, кормандон ва мудирони шӯъбаю зершӯъбаҳои он сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Комиссари ҳарбии шаҳри Панҷакент подполковник Шарифзода Фирдавс зимни суханронии хеш ҳамаи кормандони милитсияро бо иди касбияшон табрик намуда, ҷиҳати вусъати ҳамкориҳои мутақобилан судманд чанд нафар кормандони милитсияро бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ комиссариати ҳарбии шаҳри Панҷакент қадршиносӣ намуд. Дар ҷараёни ин ҷамъомади тантанавӣ дар асоси фармонҳои вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон сардори шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба гурӯҳи калони ҳайати роҳбарӣ ва кормандони милитсияи шаҳри Панҷакент медалу нишонҳо, ифтихорномаҳо, рутбаҳои навбатӣ ва дигар тӯҳфаҳо тақдим гардид. Мавриди зикр аст, ки дар ин лаҳзаҳои Пуршукӯҳи тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент яке аз собиқадорони шинохтаи милитсияи тоҷик, подполковник Маллаев Турғунбой, ба нафақа гусилонида шуд ва бо як лаҳзаҳои тантанавӣ ӯро ҳамагон гусил карданд ва ӯ изҳор дошт, ки воқеан аз сарнавишт ва тақдири хеш сарфарозу розӣ мебошад. Дар ҷараёни маҷлиси тантанавӣ иштирокчиёни он ба хотири шаҳидон ва қурбониёни роҳи истиқлолият ва ҳифзу тартибот дақиқаи хомӯширо ба ҷо оварданд. Дар хотима ба ҳамаи кормандони соҳа тӯҳфаҳо тақдим гардида, аз тарафи бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент барномаи калони консертӣ намоиш дода шуд. Ганҷи алоям ту бошӣ, эй Ватан, шӯри дарёям ту бошӣ, эй Ватан. Рӯдакисон кӯр гардам ҳақ нест, чашми биноям ту бошӣ, эй Ватан. Барномаро идома медиҳем. Аз тарафи шӯъбаи кор бо занон ва оила, бахшҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент вобаста ба вусъати корҳои тарғиботӣ силсилаи мулоқоту суҳбатҳо идома доранд. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши дигари барнома. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо дигар мақомот барои баланд бардоштани маърифати сиёсӣ, мубориза бар зидди амалҳои террористию ифротгароӣ, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои даҳшатовар ва масъалаҳои марбути мубориза бар зидди гардиши маводи мухаддир мулоқоти васеъ баргузор гардид. Мулоқотро мудири бахши кор бо занон ва оила Мастона Муродӣ оғоз бахшид. Дар мулоқот сарнозири Агентии назорати маводи нашъаовар дар минтақаи Зарафшон Тоҳиров Бахтиёр, мудири бахши ҷавонон ва варзиш Ферӯз Бобоев, инчунин дигар нотиқон ба сухан баромада, перомуни ин мавзӯъҳои доғ андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд ва таъкид сохтанд, ки бояд мо имрӯз ҷомеаро ба роҳи созандагиву ободонӣ ҳидоят кунем ва ҷавонон набояд пайрави ақидаҳо ва тафаккури бегона гарданд ва аз ҳама гуна гардиши маводи мухаддир худро канор гиранд. Дар ин мулоқот мудири бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Саидмурод Шодиев низ перомуни пешгирии шомилшавӣ аз ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро андешаҳояшро баён намуд. Мулоқотро мудири бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Мастона Муродӣ ҷамъбаст намуд. Вазифаҳои ташкилоту созмонҳо ва бонувону ҷавононро дар самти масъалаҳои муҳокимашуда муайяну мушаххас намуд. Дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент мулоқоти роҳбарияти Комиҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардида, зимни он масъалаҳои муҳими ҷомеа мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Таваҷҷӯҳ намоед. Дар толори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо донишҷӯён мулоқот орост. Дар оғоз раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода дар бораи корҳои созандаи ҳизб, дастовардҳои 29 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Имомалӣ Раҳмон, нақши Конститутсия дар рушди давлатдорӣ ҳарф зада, афзуд, ки дастовардҳои бузурги 29 соли истиқлоли давлат, фазои орому сулҳу ваҳдат ба мо қуввату мадор, тавоноӣ бахшида, моро ба пешравиҳои бузург ноил гардонд. Имрӯз Тоҷикистон гулистони беҳадду канор, Маркази нуру маърифат, дунёи орзуҳост. Бо таассуф, вазъи имрӯзии ҷаҳон, бесуботӣ, нотинҷӣ, куштору ғорат ва воқеаҳои нохуш дар Афғонистону Ироқ, Сурия, Озарбойҷону Арманистон, Қирғизистону Беларусияро дидаву шунида, мо бояд ба қадри сулҳу салоҳ, ҳаёти осоишта расида ва шукргузор бошем, ки ин неъмати бебаҳо насиби мо гаштааст. Ифтихор кунем, ки тоҷикиму миллати бароманд ҳастем. Насли поки Оли Сомониму бо меҳру муҳаббат, поктиливу самимият ва ору номуси ватандорӣ умр ба сар мебарем. Муҳтарам ҷавонон, боиси сарфарозии шумо аст, ки татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ дар меҳвари фаъолияти Ҳукумати Тоҷикистон қарор дошта, барои дастгирии шумо ва дар умум рушди сиёсати мазкур Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тадбирҳои дурандешона тамоми имкониятҳои муосирро фароҳам оварда, ба масъулини ин ҷода пайваста дастуру супоришҳои оқилона медиҳанд. Аз соли 2011 ин ҷониб дар назди шӯъбаи кор бо ҷавонони кумитаҳои иҷроии вилоятӣ ва шаҳрӣ ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан низ амал мекунад ва хушбахтона имрӯз дар шаҳри деҳоти Панҷакент дар назди 21 ташкилотҳо, корхонаҳо, муассисаҳо зиёда аз 1902 нафар ҷавонони фаъол дар атрофи ҳамин ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ҷамъ омаданд ва барои ободонӣ, гулгул шукуфтани ватани азизамон ва шаҳри деҳоти Панҷакент хизматҳои арзанда карда истодаанд. Омӯзгори коллеҷи омӯзгорӣ барои ташкил намудани ин тадбир ба роҳбарияти Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент аз номи устодону донишҷӯён изҳори миннатдорӣ намуда, пешниҳоди ҷавононро баён сохт. Пешниҳод аз номи кулли ҷавонони коллеҷи омӯзгорӣ ба намояндагони Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент расондадиам, ки чорабинои варзишӣ бештару хубтар мешуд, боз ҳам хуб мешуд, чунки мо, ки худам сарвари ҷавонони коллеҷи омӯзгорӣ ҳастем, аз тарафи ҷавонон бениҳоят пешниҳодот зиёд аст оиди чорабинӣ ё ки ташкили чорабинои варзишӣ. Албатта, хеле сипосгузор ҳастем, ки на 2 ҳафта пештар аз тарафи ҳизб як чорабинии хубе байни гулдухтарони шаҳри Панҷакент доир гаштид. Боз як сипосгузории худро мерасонам ва бештар мешуд, хубтар мешуд, боз чунин чорабиниҳо дар оянда зиёд карда шавад байни коллеҷҳо, байни донишгоҳҳо ва байни умуман ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент. Сипас ҷонишини директор оид ба таълиму тарбия Шодиева Зайнура ба Мурод Шукурзода ҳамчун узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини хатмкунандаҳои коллеҷ бо ҷойҳои кор андешаҳояшро иброз кард. Масъалаи вазбине, ки ба донишҷӯи сари донишҷӯёни мо омадааст, ба хатмкунандагони мо, ҳар сол шӯъбаи буҷетӣ моро хатм мекунанд, ба шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент мераванд, ҷои кор намеёбанд. Мактабҳо меранд, ту коллеҷа тамом кардагӣ, маълумотат олӣ не, мо туя ба кор намегирем, мегӯянд. Мана ҳамин чиз ҳар сол мо ба як масъалаи вазбин шуда мондагӣ аст. Аз ҳамин ҳисоба мо сафи донишҷӯён мо кам шуда истодааст, ки мо мерем унҷа мехонем, паго моя ба кор таъмин намекунад шӯъбаи маориф, маълумоти олӣ надорӣ гуфта. Аз ҳамин лиҳоз мехостам, ки мана ҳамин чиз ба камтар дастгирӣ мекардетон, ки коллеҷ вақте ки таъсис шудагӣ аст, аз тарафи Вазорати маориф дастгирӣ карда мешавад, фаъолият карда истодааст, барои чӣ шӯъбаи маориф донишҷӯёни коллеҷи моя ба кор таъмин намекунад? Ин масъала омӯхта мешавад. Албатта, мо бо роҳбарияти шӯъбаи маориф суҳбат мекунем. Дар ҳақиқат, бояд ки ҷавонони мо пас аз хатми коллеҷи омӯзгорӣ бо ҷои корӣ таъмин шаванд. Ва аз рӯе ки ман медонам, ба фикрам, шуморо аллакай дар аз курси чандум қабул мекунанд, устод, дар донишкада? Аз курси дуюм қабул мекунанд. Ва ҷавонони азиз, дар ҳақиқат, шумо бояд ки пас аз хатми коллеҷи омӯзгорӣ дар андешаи он бояд бошед, ки таҳсилотон олӣ кунед. Лекин ин акун яку якбора намешавад. Бо имконият, бо шароити мавҷуда ҳатман мо байнобайн мегирем, кӯшиш мекунем, ки аз рӯи имконият дар ин масъалаам ба шумо мусоидат намоем. Бояд ёдовар шавем, ки бахшида ба рӯйдоди сиёсӣ, интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, байни донишҷӯдухтарони Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва коллеҷҳои омӯзгорию тиббӣ ва толибаҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Панҷакент Бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мусобиқаи баскетбол гузаронида шуда буд, ки дастаи варзишии коллеҷи омӯзгорӣ дар он фаъолона иштирок карда буд. Раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода роҳбари дастаи варзишии коллеҷи омӯзгорӣ ва ҳар як иштирокчии мусобиқаро бо сипосномаи ҳизб қадрдонӣ намуд. Дар фароварди мулоқот Мурод Шукурзода қайд намуд, ки бо баргузор намудани чорабиниҳои гуногун, ташвиқи тарзи ҳаёти солим байни ҷавонон мо метавонем пеши роҳи падидаҳои номатлуб, шомилшавии ҷавононро ба ҳизбу ҳаракатҳои тундрав бигирем. Ҳамкории Шӯрои сарбозони байналмилал бо кормандони милитсия ҷиҳати ҷорӣ намудани тартиботи ҷамъиятӣ натиҷаҳои хуб доданд. Дар ин бора сарбози байналмилал Ҳамроқул Одинаев андешаву таманниёти хешро чунин баён дошт. Шуморо ба муносибати рӯзи милитсияи тоҷик табрик муборакбод намуда, ба ҳамаи шумо умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷом орзумандам. Мо ҷангонони байналмилал ҳамеша дар сафи милисаҳо ба монанди дружинникҳои халқӣ ҳамеша ҳамроҳ мебошем ва тартиботи ҷамъиятиро ҳамеша муҳофизат менамоем. Имсол ба мо як мукофоти хуб шуд, ки ҷашни 5500-солагӣ ҷаноби олӣ ба Панҷакент ташриф оварданд. Мо ин тартиботро мардуми мо нағз риоя карданд ва нағз пешвоз гирифтанд, нағз гусел карданд. Ба ҳамаи шумо бори дигар табрик рӯзи милисияи тоҷик. Идомаи барномаи иттилоотии Пайхом. Дар мулоқоти навбатии роҳбарияти Кумиҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо устодону донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ ва Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба мавзӯъҳои дӯст доштани ватан, ифтихор аз ватани соҳибистиқлол, волоияти қонун ва нақши ҷавонон дар пешбурди ҷомеа таваҷҷӯҳи калон зоҳир карда шуд. Бо иқдоми роҳбарияти Кумиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати тарғибу ташвиқи дастовардҳои истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақоми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи раиси Кумиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ба номи Абуалӣ ибни Сино ва Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент силсилаи мулоқоту вохӯриҳои судманд анҷом дода шуд. Дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент раиси Кумиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Мурод Шукурзода перомуни қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ворид намудани тағйиру иловаҳо бар он сухан гуфт ва изҳор дошт, ки воқеан Конститутсия бахтномаи давлату миллати мо мебошад. Маҳз бо Конститутсия мо метавонем пояҳои давлатдориамонро тақвият бахшем ва барои рушди ҷомеа ҳаматарафа аз қонунҳои асосии он истифода намоем. Мо дар арафаи таҷлили рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 6 ноябр дар саросари ҷумҳурӣ ҷашн гирифта мешавад, ва рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 16 ноябр ҷашн гирифта мешавад, ва боз шумо хуб медонед, ки соли 1992 дар ҳамин сана, яъне 16 ноябр, иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, дар давоми ҳамин иҷлосия муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардида буданд ва аз ҳамон маврид сар карда дар Ҷумҳурии Тоҷикистони мо рӯ ба беҳбудӣ овард, рӯ ба сулҳу салоҳ, бозгардондани гурезаҳо, тинҷи амонӣ кардан ва пешрафти мамлакати мо ба ҳисоб меравад. Дар ин мулоқот кормандони масъули дастгоҳи Кумиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон низ ба сухан баромада, перомуни паҳлӯҳои гуногуни корҳои тарғиботӣ ва нақши Конститутсия дар рушди ҷомеа сухан гуфтанд. Аз тарафи роҳбарияти коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент барои баргузории чунин мулоқоти судманд ба Раиси Кумитаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ва ҳайати ҳамроҳонашон арзи сипос баён гардид ва таъкид шуд, ки роҳбарият, устодон ва донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ҷиҳати татбиқи ин масъалаҳои баррасӣшуда тамоми тадбирҳои заруриро роҳандозӣ хоҳанд кард. Мавриди зикр аст, ки дар мулоқоти раиси Камиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Мурод Шукурзода бо ҳайати устодону донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон низ масъалаҳои марбути таърихи қабул ва ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон махсус таъкид гардид. Мурод Шукурзода таъкид намуд, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон байни 10 конститутсияҳои кишварҳо яке аз қонунҳои асосии мӯътабар ба шумор меравад. Бо ворид намудани тағйиру иловаҳо конститутсияи мо такмил ёфт ва он имкон медиҳад, ки ҳар як шаҳрванд ҳуқуқу озодиҳои хешро ҳимоя намояд. Дар ин мулоқот пиромуни дигар масъалаҳои доғи ҷомеа нотиқон сухан гуфтанд. Ноиби ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Фотима Сироҷзода барои баргузории чунин як мулоқот арзи сипос кард ва изҳор дошт, ки минбаъд низ аз тарафи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон чунин мулоқоту суҳбатҳои судманд идома дода хоҳад шуд. Дар охири барнома бори дигар ба кормандону собиқадорон ва мардуми диёри босониямон Рӯзи милитсияи тоҷикро самимона табрику муборакбод мегӯем. Дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии «Пайғом» ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиҳативу некномиро хоҳонем. Хайр, то барномаи дигар шоду пирӯз бошед.